шунавандаҳои азиз, имрӯз як воқеаи ғамгинеро нақл мекунам. Мана ин умари 10 сола аст ки рӯзи иди кӯдакон ба хок супурда шуд. имрӯз 1 июн аст, рӯзи умумиҷаҳонии кӯдакон аст. умар аз деҳаи Саёд, ноҳияи собиқ Тавелдара буда ҳамроҳи падараш Аслоншоҳ ба деҳаи Саёд ба аёдати наздикон омада бояд баргашта ба ноҳияи Ванҷ мерафтанд, чунки падари Умар Аслоншоҳи 45 сола дар ноҳияи Ванҷ сардори хадамоти ҳолатҳои фавқулода кор мекардааст. онҳо ба деҳаи Саёд омада дар вақти баргашта рафтан ба садамаи сангине дучор мешаванд ва падару писар ҳалок мегарданд. ҷисми беҷони онҳоро ба деҳаи Саёд баргашта оварданд ва имрӯз рӯзи 1 июн ба хок супурда шуданд. падару писар якҷоя. чӣ қадар ин аламовар аст вақте ки барои падару писар дар як рӯз 2 гур мекобанду дар 2 гур падару писарро бар ба бар ҷо мекунанд. худованд, ин рӯзи сияҳро ба касе нишон надеҳ. худовандо, сабри ҷамил ба модари Аслоншоҳ, ба модари Умар. офарин ба ин модарҳо. таъзияи моро қабул кунед. ва ман бародари Аслоншоҳ ки дар фейсбук дӯсти мо аст, аз ин хотир ба ин оила таъзия баён мекунам. ғайри ин умари ноболиғ ки имрӯз иди кӯдакон аст, ман аз ин воқеа шунида бениҳоят дилам рез шуд ки ин кӯдак рӯзи иди кӯдакон ба хок супурда шуд. сабри ҷамил ба ин оилаҳо. худо раҳмат кунад, ин падару писарро, ҷои падарро ҷаннат кунад, охираташро обод кунад. чӣ қадар аламовар аст ки падару писарро дар як рӯз ба хок супурданд. офарин ба наздикони инҳо. офарин ба наздикони онҳо. сабри ҷамил ба шумо хоҳонам. дӯстон, ҳамватанон, ғамшарикем бо шумо. саломат бошед ҳамватанони азиз. ба шумо сабри ҷамил хоҳонам.